салом алейкум, барномаи 5 саволи варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз. Инак шурӯъ мекунем. Салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Файзлоҷон Сафаров, устоди Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. ман ба шумо савол медиҳам, агар ба 5 саволи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонистед, соҳиби 50 сомон мешавед. Шумо розиед? Албатта розиам. аввалин саволи ман чунин аст. термини варзишие ки вайрон намудани қоидаҳоро ифода мекунад. Озия дақиқа. ҷавоби шумо? истилоҳи англисиш, русиш ман нафаҳмидем. Ба кадом забони кидонед? Ман даже не знаю. ин термин ҳам дар забони русӣ истифода мешавад ва ҳам дар англисӣ. ҳамин калима. Нарушение намешавад? аммо ҳангоми нарушения правил кадом термин истифода мешавад? Ростига ман намедонам. намедонед? мутаассифона ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол фол мебошад. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият хоҳонем. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Умаров Анорқу. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. шумо розиед? аввалин саволи ман чунин аст. дар кадоме аз бозиҳои варзишӣ аз ҳама тӯпи калонтарин истифода мешавад? аз ҳама тӯпи калонтарин? бале. да американский футбол. боварӣ доред? қане. ҷавоби шумо? тӯпи калонтарин да аммо американский футбол ҳаме охирон. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. аз ҳама тӯпи калон дар баскетбол истифода мешавад. ташаккури зиёд барои иштирокатон. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Фарух Ҳасанзода. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. шумо розиед? зур бале чӣ мане? аввалин саволи мо чунин аст. аз ҳама тӯпи калонтарин дар кадом намуди варзиш истифода мешавад? аз ҳама тӯпи калонтарин тӯпи баскетбол бошад. ин ҷавоби шумо? бесаз як бор дига фикр кунам. тӯп дар кадом намуди спорт? так аз як бор спортҳоро аввал печиз кунем. волейбол ҳастай, баскетбол ҳастай, қанти тӯп боз мекардаги, футбол ҳастай. агар баскетбол. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст. термини варзишие ки вайрон намудани қоидаҳоро ифода мекунад? термини варзишие ки вайрон намудани қоидаҳоро штраф. кадом бозбе чӣ мешавад? термине ки охирон баъд да штраф мебурад ҳамин корро. который обозначает термин, который высказывает нарушение правил. Используют, чтобы... Пенальти? Ну да. Нет, не термин. ҷавоби шумо? бесоли ман сразу дават карда нестам. Я бор дига мара хушрутар бифаҳмам ки ман хушруд мекард ки ман темада. Термини ки давай. Это облегчит задачу. Какой спортивный термин означает нарушение правил в ходе игры? Фол. Это ваш ответ? Да, это мой ответ. шуморо табрик мекунем. ба саволи навбатии мо низ дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва соҳиби 20 сомон шудед. саволи навбатӣ чунин аст. ман ба шумо хотиррасон мекунам ки агар ба саволи навбатӣ дуруст ҷавоб гардонида натавонед, маблағи бурдкардаи шумо месӯзад. шумо метавонед айни ҳол маблағи бурдкардаатонро бигиред ва ё давом диҳед ва маблағро зиёдтар кунед. мешавад ки ӯзи ман саволи сеюма бифаҳмам баъд? Не. рискнем? Не хочу рисковать. мегиред? мегирем сумма тамом. ببخشید شما میخواستین دوام موضوع را فهمیدن نه که ما
сума бигирам. Медонӣ барои чӣ отказ кардам? Ай дамони бозӣ. барои чӣ? барое ки одамизод ҳам хеле подобни ситуатсияода медонад ки дальше дига ягон ход надора, либо всё, либо ничего. барои ман совет метим ҳаму одамоеда ки ҳам хеле бозиҳои чира мекунанд, бозиҳои сумкатякан бозиҳоро мекунанд, чтоб они могли вовремя остановиться. И барномаи мо асосан барои санҷидани чизои медонистагитонай. Не ки мо ба нафарое ки саводнокишон хубай мо бо ҷоиза метем, не ки ба ҳар ҳол шарти бозии мо чунинай. Ба ҳар ҳол шумо ба ду саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед, соҳиби 20 сомон шудед. Шуморо табрик мекунам. дар бораи барномаи мо ягон гуфтание доред? бисёр барномаи ҷолиб аст. ба шумо муваффақият хонам ва гуфтаниҳои бисёре дорам, аммо вақтамон кам тараккуто аст. ҳаминро гуфтан мехоҳам ки давомашро ҳам ба навор гирифтан гиред, саводнокии мардумро санҷидан гиред. И тамом. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият хоҳонам. тудам ташаккур барои 20 сомонот ки ҳозир аплиш мекунем мера. раҳмат. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. ҷаҳоншери айдарӣ. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. шумо розиед? аввалин саволи ман чунин аст. тиме ки аз ҳама бисёртар дар чемпионати ҷаҳон оид ба хоккей ҷои аввал гирифтааст? Канада. Канада? ин ҷавоби шумо аст? мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол СССР мебошад. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. алейкум салом, Забиров Баҳодур. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. шумо розиед? бале. аввалин саволи ман чунин аст. аз ҳама тӯпи калонтарин дар кадом намуди варзиш истифода мешавад? футбол. ин ҷавоби шумо аст? бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. аз ҳама тӯпи калон дар баскетбол истифода мешавад. ташаккури зиёд барои иштирокат. саломат бош. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обун нашавед, зангулаву лайкро ҳам фаромӯш накунед ва ба рақамҳои дар зери видео буда даромада 20 сомонӣ кор кунед. хайр.